салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди илтиҳоби тухмдонҳо, яъне воспаленияи тухмдонҳо, агар бо терминҳои тиббӣ осон карда гӯем, офарид ё ин ки аднексид ба шумо каме маълумот диҳам. чун ҳар вақта пеш аз оне ки наворро сар кунем, як-ду хоҳишҳое ки ҳаст мехостам ба шумо пешниҳод кунам. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш карда мешавад ки наворҳое ки дар канал пайдо мешаванд бо диққат гӯш кунед ё ин ки бо диққат тамошо кунед, чунки дар ҳамаи наворҳо ман кӯшиш мекунам ки пурра соддатар карда, осонтар карда чизе ки дар бораи кадом беморие ҳаст ба шумо фаҳмонам. вале дар WhatsApp, дар комментарияҳо қариб 90% саволҳо боз ба ҳамон мавзӯъҳо вобаста мебошад. мисоли оддӣ оиди овулясия. Оиди овулясия як навор не, ду навор тайёр кардагӣ ҳастем. Пурра овулясия чист, дар кадом вақт ҳисоб карда мешавад фаҳмондагӣ аст. ба ғайр аз ин, ман дар дигар наворҳо пеш аз наворро сар кардан қариб ягон 15-20 бори дигар фаҳмондагӣ ки овулясия чист. вале бо вуҷуди ҳамаи ҳамин маълумотҳо нигоҳ накарда, дар WhatsApp қариб 90% саволҳо оиди овулясия мешавад. ё ин ки бисёриҳо хоҳиш мекунанд оиди миомаи бачадон, палепи бачадон навор тайёр кунем. аллакай дар канали мо чунин наворҳо тайёр кардагӣ ҳастанд. ба шумо душвор нест ба фикрам ки то поён камтар ҳамон саҳифаи моро варақ зада ё ин ки листайт карда бинед ки оиди кадом мавзӯъҳо навор тайёр кардагӣ аст. ба фикрам ки қариб дар 90% ҳолатҳо тамоми бемориҳои занонаро мо аллакай навор кардагӣ ҳастем. вале бо вуҷуди ин ман кӯшиш мекунам ки ба саволҳое ки ҳаст ҷавоб гардонам. мақсади гап, пеш аз оне ки саволатонро пешниҳод мекунед, як бор каналро аз назар гузаронед. шояд ки ҷавоби саволи худро дар ҳамон мавзӯъҳое ки ҳаст аллакай ёбед ва саволҳое ки дар ҳақиқатан ҳам зарур аст дар WhatsApp пешниҳод кунед. акнун наворро шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки мо медонем, зан як то бачадон дорад ва аз ду тарафаш тухмдонҳо ҷойгиранд ва ба воситаи найчаҳо, яъне трубкаҳо бо бачадон пайваст мебошанд. ҳангоме ки тухмдонҳо илтиҳоб мегиранд ё ин ки шамол мекашанд, ном гирифта мешавад аднексид ё ин ки офарид. аднексид метавонад ки яктарафа бошад ё ин ки дутарафа, яъне як тухмдон илтиҳоб гирад ё ин ки ҳарду тухмдонҳо якҷоя илтиҳоб гиранд. сабабҳои пайдоиши илтиҳоби тухмдонҳо қариб ки ба эндометрит монанд мебошад, яъне аз ҳисоби вирусу инфексия микробҳо метавонад шавад, аз ҳисоби исқоти ҳамл, яъне абортат соз кардан, аз ҳисоби спирал гузоштан, инчунин аз ҳисоби инфексия ки бораи алоқаи ҷинсӣ мегузаранд ба монанди сифилис, гонорея, хламидиоз ва риоя накардани қоидаҳои гигиенӣ метавонад ки офарид пайдо шавад. ё ин ки ҳангоме ки зан эндометрит дорад ва онро нағз табобат накардааст ё ин ки табобат умуман накардааст, метавонад ки оҳиста оҳиста ҳамон воспаленияи инфексияҳо аз бачадон ба тухмдонҳо гузарад ва воспаленияи тухмдонҳоро низ ба вуҷуд биёрад. илтиҳоб чӣ хел пайдо мешавад? вақте ки дар организми зан вирусу инфексия ва микробҳо ворид мешаванд ё ин ки исқоти ҳамл мекунад ё ин ки спирал мегузорад, воспалительный процесс, яъне илтиҳоб дар ковокии бачадон пайдо мешавад, эндометрит мешавад. онро агар табобат накунанд, илтиҳоб мегирад найча, яъне трубка. ҳангоми илтиҳоб гирифтан найча ғафз мешавад, дароз мешавад, сурухияш танг мешавад. баъд аз оне ки онро низ табобат накардед, илтиҳоб мегирад тухмдонҳои зан. ҳангоме ки тухмдонҳоро низ табобат накарданд ва илтиҳоб воспалительный процесс аз ҳад зиёд шуд, воспалительный процесс метавонад ки ба гурдаҳо гузарад, ба пешобдон гузарад ва дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки ба рӯдаҳо низ гузарад. аз ин рӯ дар ҳама ҳолатҳо дар сари вақт ба духтур муроҷиат кардан хело зарур аст. аднексид мешавад острый ва хронический. ба монанди эндометрит шикоятҳояш низ қариб монанд мебошад. ҳангоми острый аднексид ё ин ки шадид, дардҳои сахт дар поёни шикам ки ба миён медиҳад ва ба пойҳо медиҳад. дардҳо метавонанд яктарафа бошанд ва дутарафа бошанд. таби баланд, беҳолӣ, бемадорӣ дида мешавад. дар ин ҳолат бояд ки шумо зуд ба духтур муроҷиат кунед, чунки табобати острый аднексид танҳо дар беморхона сурат мегирад. аднексити музмин бошад, яъне хронический аднексид, нишонаҳояш чунин аст: дард дар поёни шикам ки ба миён медиҳад, дардҳои тунд, яъне дардҳои оста, дард ҳангоми бенамозӣ, дард ҳангоми алоқаи ҷинсӣ, набудани бенамозӣ, яъне задержка пайдо шудан, ё ин ки баръакс дар байни цикли занона бенамоз шудан, ҳомиладор нашудан, безурётӣ дида мешавад. дар ин ҷо як чизи дигарро қайд карданӣ ҳастам ки агар аҳамият дода бошед, бисёр нишонаҳои ҳама гуна бемориҳои занона қариб ки ба ҳамдигар монанд мебошад, вале ин маънои онро надорад ки шумо маҳз ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳастед. аз ин рӯ вақте ки дар шумо чунин шикоятҳо дида мешавад, хубтар мешавад ки шумо ба духтур муроҷиат кунед ва ташхисҳои муайянро гузашта ба шумо ташхиси дуруст гузоранд, яъне диагнози дуруст гузоранд.
ташхис ва табобаташ бошад чӣ гуна аст? Дар аввал шумо бояд ки ба духтур муроҷиат кунед. Баъд аз оне ки духтур шуморо муоина мекунад, мазоқ мегирад, мебинад ки шумо илтиҳоб доред ё ин ки надоред, ба шумо тавсия медиҳанд ташхиси ултрасадо гузаред. Агар баъд аз гузаштани ташхиси ултрасадо низ муайян карда нашуд ки дар шумо кадом бемориҳо дида мешавад, ба шумо тавсия медиҳанд гистероскопия ё ин ки гистеросалпингоскопия. яъне бачадони шуморо бо ҳам трубкаҳоятон аз дарун муоина мекунанд. баъд аз оне ки ба шумо ташхиси дурустро гузоштанд, табобатро шурӯъ мекунанд. Табобат дар бар мегирад. доруҳои зидди илтиҳобӣ, яъне противовоспалительни доруҳо, ба онҳо дохил мешавад антибиотико, зидди микробӣ, зидди инфексияҳо ё ин ки зидди вирусҳо. ба ғайр аз ин ба шумо тавсия дода мешавад ҳама гуна витаминҳо, доруҳое ки иммунитети шуморо баланд мекунанд, доруҳое ки флораи ҳамон маҳбали шуморо нахстар мекунанд, ё ин ки тавсия дода мешавад электрофорез, ки бениҳоят фоидаи нағз дорад. Дар худамон мегӯянд ки свет мемонанд ва ё ин ки лазеротерапия. агар дар ҳоле ки дар зан муайян карда шуд ки тухмдонҳояш аз ҳад зиёд воспалительный процесс, яъне илтиҳоб дорад, ё ин ки об ҷамъшудагӣ ё ин ки зардоб ҷамъшудагӣ, дар он ҳолат тавсия дода мешавад лапароскопия. ҳамон зардоб ва оби ҷамъшударо бояд ки тоза кунанд, холӣ кунанд, роҳҳои тухмдонро, робҳои трубкаро тоза кунанд. дар чунин ҳолат табобати антибиотикӣ на он қадар фоиданок аст ва дар баъзе ҳолатҳо чунин мешавад ки агар воспалительный процесс бениҳоят зиёд бошад, зардоб дар тухмдон ва трубкаҳо зиёд бошад, тухмдон ва трубкаро мебуранд, яъне ҷарроҳӣ карда мегиранд. дар бисёр ҳолатҳо илтиҳоби тухмдонҳо ва трубкаҳо метавонад ки роҳи трубкаҳоро маҳкам кунад. аз ҳамин рӯ баъд аз табобат тавсия дода мешавад ки ҳатман зан роҳҳои трубкаҳои худро бисанҷад ки маҳкам ҳаст ё ин ки не, чунки дар ҳоли маҳкам будан зан наметавонад ки ҳомиладор шавад. пешгирии илтиҳоби тухмдонҳо бошад чӣ гуна аст? дар аввал чун ҳар вақта риоя кардани қоидаҳои гигиенӣ, эҳтиёт кардан, яъне эҳтиёт кунед ки шамол нахӯред, чунки ҳангоми шамол хӯрдан, яъне переохлаждение низ метавонад ки илтиҳоби тухмдонҳо пайдо шавад. сари вақт ба духтур муроҷиат кардан, яъне дар як сол 2 маротиба ба духтур муроҷиат кунед, то ки шуморо муоина кунанд ё ин ки мазоқ гиранд, бинанд ки дар шумо воспалительный процесс ҳаст ё ин ки нест. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта метавонед ки фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.